Ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмуразия. имрӯз якшанбе 20 феврал 2021 сол қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷайҳун Хумсангир. дар ин видео сёмка кардем молҳои калону майда аралаш дар як видео мешавад. касоне ки дар канал меҳмон аст ба канал обуна шавед. канали дуюми марам дастгирӣ кунед. номи канал Маъмуразия лайф. ссилкаш дар описание мешавад. рафтаи марҳамат тамошо кунед. нарху наво аз бозори Хумсангир. мана буқачо 46 футиста бозор 4000 кадаст. ша 50 чанд кад? 56 мегем бозор 52. иш 56 буд бозор 52 кадаст. моли куҷо яка? моли 5 райони 5. бешта дидинизма? қачаи средни ёш 5000 бу савдо мешидааст. бозорам ҳар хел нарх кадаста меган. хел нарху наво. қачаи ёш гусала буқа. YouTube да мемонем. 43 футиста бу савдо мешидааст. бозор то 41 нарх кадаст. чанд моҳаин? 10 моҳ буқачам. да буқачаи зоти швед парода 5500 футиста бу савдо мешидааст. бозор 4800 4700 бозор нарх кадаст. нададаҳам қадам. қачаи оянда дор. гусалачаи карпата биден деҳқон манаи ака меҳнат кардагӣ 43 футена 4300 бо савдо мешавад. бозор то 4000 нарх кадаст. уноҷини карпа чанд моҳаин? 3 моҳа буда. 3 моҳара бидем. падари симентал меган. буқачаи навбатимон чанд гуфтӣ? 55 када саҳар мана 47 кадагиян. ҳозир то 45 кадестаи мана 5500 гуфтеста муомилаш қатӣ. намхел нарху наво. моли куҷа? моли Хумсангир. на гови карпат нархаш 10000. очабача 10000 не ҳозир чанд гусалаши? чанд гусалаш? чанд бачаш? намедонӣ? уноҷи на? уноҷи буда. шир дора ӯзи? 10000 футиста. чанд қа шир дора? хариден чанд қадар? чанд қадар? 10 та. ҳоз ямин 10000 харидааст. очабачара? мана гови ҷӯшо бе гусала 1 рӯза 3 литр шир 4600 гуфтеста бу муомила дора. бозорда то 4000 нарх кадаст. уноҷин чанд пул? додар чанд қанча бу? 45. қанча қилди бозор? бозор қанча қилди? 3700 қилди. мана уноҷин 4500 бо савдо мешидааст. бозор 3700 нарх кадаст. уноҷини қисир бу куча қанча? 3800 арзон айт 5800. мана 5800 гуфтеста бо муомила дора. неч қилди бозор? бозор қанча қилди? 52 қиlyapti. 52 бозор нарх кадаст. семо мана уноҷини семоа буғоз 4140 сомо харидааст. на говҳои калон ҳамаш тоқаи қисир 5500 5000 6000 ҳар хел мана ҳамаш қисир 5таи 6таи 4таи гусала кадагиай молҳои хароб. бозор қанчадан қиляпти улар? 4000 то 5000 бозор нарх аст.
Buna duta buqay sredni. Çandi guften? Kalonişa? Panji. 5000 işçi. Çora 800 maydaş 5000 kaloniş bu savdo meşava. Bozorda oli içine kadar است. Mana gusala buqay zoti şöyle paroda mana. Tombinin garmi da kam taqcha kashidagi ay. Короче 38 gufteста bu muomila dora. Bozor yagon chiqadi kan? 35 bozor kada. Isha 28 ina. Sham buqacha 28. Bira chand kad bozor? Bira 25 kadas bozor. Mana xushkorcho. Yakini mega savdo mekinam bu. Yakini mazori budas bu savdo mesha. Qanchadan qilyapti aka? Qancha bitta odamlar 1.5 tur qaryapti. 12 13 11 ham kadagi maydosh 1000 so'm ham kadagi. Nam xarid narxo. Mana qishqora binin. 3000 gufteста bu savdo meshava muomalat dora. Bozor 28 narxida. Necha yashar bu? 2 yashar shishak budast. Bu uloqlarchi? Bilmadim, birovar kelamash. Bozor da 1600 1700. Ha. Pokistoni ha? Takay Pokistoni 2700 bu savdo meshava bozor. Bozor. Bu meza dast kam. Bozor 1700 1800 narxda geldi. 1600 ham. Tamam. Mana takachoy afg'oni. Nay kalonish. Chang guften 2000? Kalonish 2000 budas 1300 kada? 1400. Maydoshachi? 1300 kadagam bozor. Yoshi 1400 kada kalonisha. Mana qishqoroy kalon 3500. Mana dumbara bine. Molik joy aka? Molik kalxoza bod mana 3500. Bozor chandi shonka? Isha chi? Mana isha 2700 kadas. Isha 3000 kadas mana parbesha. 3000 kadagam parodosham so'star ayara. Chanka? Mana 1400 qishqorcha? 1400 qishqorcha bozor 1100 so'm kadas. Ichi takay moda. Moda biz chand pulin? 500. Bozor chanka? 450 bozor narx qarasmi.